ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб, подписчикои муҳтарам, нафарое ки доимо Саудо ТВ-ро тамошо мекунед. Числа 27 сентябр соли 2025 шумо бошед дар канали Саудо ТВ қарор доред навори хонаҳои фурӯшӣ. Якта мошинам ҳастай эҳад мошини зуд пешкаштон мекунем. Хонаҳои назди ҳавлигӣ, квартираҳои фурӯшӣ, хулас эълонои зур, беҳтарин эълонҳо шуд, нархи навои дастрас, хонаҳои арзон, квартираҳои арзон, хонаҳои назди ҳавлигӣ арзон аз ҳар як гӯша ва аз ҳар як канори Ҳиндустон пешкаштон мекунем. Баъдан барои қабули реклама, хона, замин, мошин чизе бошад, дар WhatsApp муроҷиат карда метавонед. Дар YouTube, дар TikTok, дар Instagram реклама карда фурӯшта мегузорем. Навурда лайкҳоро монед, дар канал подписатсия кунед. Фикротона таги комментарий нависен, аз куҷо, чанд сомон, чанд соти хона, замин, квартира дар кор нависен, далчи видеоро тамошо кунед. бародарое ки дар Москваски област кор мекунен, фаъолият мекунем, борҳои ҷамъ карда дорен, хоҳиши ба ватан равон кардан дорен. Ширкати Акаи Нозим беҳтарин ширкат ки зиёда аз 10 сол оиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд. тӯли 2 солае ки Акара реклама кардем, шумо шоҳиди ҳамин ҳастем бачаҳо азиз. Борои шумо аз 100 кило зиёд боша омада худшон мегиранд прямо Тоҷикистон бачаҳо азиз. Бор бурда мешавад. Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, Кулоб, Файзобод, Бохтар, Шаҳритуз, Регар, Фархор, Московский, хулас ба тамоми самтҳои Тоҷикистон қариб ки боршон меравад бачаҳо. Ҳар ҳафта бор равон мекунанд. Фақат аз думи Саудо ТВ ба дили пир акада муроҷиат бикунем бачаҳо. дӯстон, мегзарем ба якумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи назди ҳавлигӣ рӯи кардан ки дар шаҳри Кулоб, маҳаллаи Фирдавсӣ, деҳаи Навканда қарор дорад бачаҳо азиз. пеши мактаби нав. дохили хонаҳо ремонтҳои зур кардагӣ. видеоро хушрӯ тамошо бикунем бачаҳо азиз. 4 сотих, 4 дар хона, пеши мактаби нав, лаби роҳи калон. 340,000 сомон нарх. WhatsApp-шон ахириш 2291 аз номи канали мо занг занед. ремонт нав кардагӣ, чорҳуҷрагӣ, баня даруни хонада кардагӣ, фақат як дарвоза, хоб чакдон лозим ҳастаи тамом. об ба қарибӣ ба даруни ҳавлӣ кашида мешавад. свет дора. 340,000 сомонӣ. боз каму беш саводои соз карда мешавад. одамое ки аз Навкан хона харастен, марҳамат, ҳамроҳи соҳибхона занг зада масъия кунед. бародари азиз, дар видео лайк монед, дар канал подписатсия кунед. баъдан хонаҳотона ранги хонаи ҳамин ака видеонавор карда роҳӣ кунед, реклама карда фурӯшта бигузорем. дохилои хонаҳоро худтон хушрӯ тамошо кунед. баъдан вақте ки видео роҳӣ мекунед, дӯстони азиз, ҳамин хонара телефона баракӣ бигиренда хушрӯ карда видеонавор карда роҳӣ кунед. яки хона зури бад ғалтида биненда 340,000 дар Навкан. Навканам дӯстон деҳаи ободай. марҳамат, занг зад пирсен худтон талши. як тамошини роҳӣ кардан, мошин просто арзон буда, солои наваш буд. ба ҳам хотир дар байни хонаҳо мондум. Kia Morning, шаҳри Ҳисор, 2015 сол, соли барориш, 68,000 сум нарх, фақат бензин, объем 1.3, коробка автоматика бачаҳо азиз. рақамош 0707, марҳамат, занг занед. номерои дастии WhatsApp шуно мегзорам, занг зад пирсоншен, далчи маълумотша бигирен. утилизатсия дора, ҳуҷҷатош 2 моҳи дига вақт дора. мошин ҳичи расход надора, дар ҳолати хуб қарор дора. мошинчаи тоза, солои наваш, хеле ки 91, 92, 95 боша. 2015 сол. пробег 6642 километр. фақат бензин камрасход 6-7 литр расход дар 100 километр бензин дора. далчи маълумотша пирсен бигирен. шаҳри Ҳисор, Kia Morning. дӯстон, мегзарем ба сеюмин квартираи фурӯшӣ равон кардагӣ. квартира барои иҷора будааст дар шаҳри Душанбе, дар 7 километр, 3 этаж, 3 комнатага ҳай, холодильник дора,
кондитсионер дора, ҳамаи шароиту муҳайё кардагӣ, як моҳа арендаш барои иҷора, як моҳа иҷорапули 3000 сомонӣ. се хонага бачаҳо, се хонагаҳай шароитҳои беҳтарин дора барои зиндагӣ кардан. ина марҳамат, нафарои ки аренда комнат кофтен ку ва мо да занг мезанем дар ватсапи ака +7 717 метонен муроҷиат бикунен. аренда квартира марҳамат баҳри подписчикои Саудо ТВ. дӯстон, мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи назди ҳавлигӣ равон кардан ки дар ноҳияи восеъ ҷамоати Гулистон, деҳаи Зафаробод, фермаи Пештара. 8 сотих 4 хона, 240,000 нарх. ошхона, баня, ҳезумхона дора, 20-25 дарахти мевадиҳанда дора, документу сатфоиза, 2 та об дора. якташ бо навбат мегирен, якташ кай хоҳӣ мегирӣ. ина ов, мана ов. барои обгирӣ 7 тонага боз чаган ҳам дорем меган. 240,000 маълумоти пураша занг зада ҳамраи ака чахчах кунен. ина варианти беҳтарин мардуме ки аз восеъ хонахар ҳастена, хоҳиши зиндагӣ кардан дорен. тавсиятон метем беҳтарин вариант ов свет мега ҳаст, 2 намуди об дорем, 20-25 дарахт ҳастай. мардум маҳалла, мардум яъне ки чанд қа мешавад, чанд дери бозай зиндагӣ дора бача азиз. мегзарем ба панҷумин квартираи фурӯшӣ. одамое ки аз ёвон квартира харастен нигоҳ кунен. 1 метри квадратиш 5000 сомонӣ. инами доми мо тамош кунем бачаҳо. просто ҷои зур, ҷои обод, ноҳияи ёвон, назди мактаби 80, квадрат 84 квадрат, 3 ё 4, 2 ё 3 хонага. этаж, 9 этаж, документҳо ҳастай, нарх 1 метри квадрати 5000, ремонт 10%, яъне ки перегородка кардагӣ камбеш тамом. район лесной, мактаби 80, хуб, яъне ки хона дар ҳолати коробка савдо карда мешавад. худтон ҳисоб кунед. 1 квадрат 5000 сом, 8 кара 5 45, 80 квадрат 450,000 мешавад. 450 бо дар ин ҷайга бо 2000 дига 452,000 сомонӣ. марҳамат дӯстон, ина беҳтарин вариант барои харид кардан. занг зад худтон пурсен. салому дуруди ман баҳри ҳамаи дӯстое ки айни ҳол дар ноҳияи кушониён қарор доред бардорҷонон. ҳамаи акамон барои дар замистони худаш барои гарм шудан ҳезм ҷамъ карда будастай, бисёри бад нест. яъне ки мефурӯш мега аз сабабе ки аз шаҳр хона гирифтам, дар тараф яъне ки дар кор намешавад, хулас савдош мекунам. бар зами ин боз 800 килограмми дигар анамихе ҷор мекаста бардору. касоне ки харидор бошен, ина марҳамат рақамҳо мондагиай 911 29 32 42 ватсап ака ва ҳам дастӣ марҳамат метавонед ки шумо муроҷиат кунед. ҳезм ва ҷоримакаш 800 килограмм ҳаст. бардорои дар ноҳияи кушони буда марҳамат занг бизанен, дер накунед. деҳаи ваҳдада қарор дорад. ва дӯстон, мегзарем ба шашумин квартираи фурӯшӣ. дӯстон, квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дуҳужага квартира 10 этаж, 49 метри квадрати, пушти Малика, шаҳри Бохтар, Қурғани Пешина. 265,000 сомонӣ. варианти зур бачаҳо, нархи дастрас. шаҳри Бохтар талабош бениҳоят бисёрай. нафаре ки хоҳиш карден, ина ман мондам. хонаи фурӯшӣ, ҳолати коробка, воқеъ дар шаҳри Бохтар, пеши лоҳутӣ, пушти Малика, ҷои беҳтаринай. хона перегородка кардагӣ тайёрай. баъди 1 моҳ иншоаллоҳ иҷозати ремонт мешавад. фурӯхта мешавад бо нархи 265,000 сомонӣ, 49 таи 50 квадратни метр. рақамҳои ватсапи соҳибнур ахираш 0238 аз номи канали Саудо ТВ занг занед, боз шумо да видеоша роӣ мекунад. видеош тайёр буд, просто камтар дер кард, ман видеора тайёр кардам ки бо ҳамаи хонара навоша роӣ кардам бача азиз. хатон далши серьёзни харидору занг занед, тамоми намуди шароитош қати полни адресои прада соҳибмулк шумо роӣ мекунад. анами доми мо занг зад пурсен. мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки якҳуҷрага квартира бача азиз.
در سوم اتاج 45 کвадрат станция саку шаҳри Ваҳдат назди станцияда қарор дорад. 250,000 сомон 45 квадрат ремонти зур қатъи. хеле нархҳо дӯстон редка мешавад. хона назди бозори станция ба ҳама чизу чорааш. нигоҳ кунед чӣ хеле зура бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад. срочна 250 та занг занен маълумоти бештарша бигирен. севум этажа бачаҳо. лифт корам накна лесинса қатъи меирай. занг зап. دوستان میگذاریم به هشتمین کوارتیرای فروشی. کوارتیرای فروشی است که در شهر حصار. نفرایی که از حصاری باستانی کوارتیر خواهش کردن پس قبولش کنن. یک حجره کوارتیر دوم اتاج مساحت 40 کوادرات متر. شهر حصار شهرک شراره. بعدی کلخوز شهرک شراره. 250,000 سومانی. اینمی حالت فروشی در شهرک شراره. آشیانه دوم مساحت 40 کوادرات. خانه قریب که پدوای تیاره. کم و بیش شپکیلوف کش میکنی. اینمی دومده خانه ما قرار دارد. زنگ زنن باز معلومات پراشه از نومی کانال یوتیوبی سعودو تیوی سلام برسونن. بچه ها لایک را مانن در کانال پادپیسات سکنن. باور میکنم یعنی که باوری دارم که یگان خانه های زمین های کوارتیره های از کانال سعودو تیوی شما انشالله بقاب میکنیم. بچه ها فقط ما نوار میکنیم خانه هاتون نرخوش هوایی نمونن. نرخوی مونن که ارزنده باشه و سعودو شو. بچه ها میگذاریم به نهمین کوارتیرای فروشی. کوارتیرای فروشی است که در امی دوم قرار دارد. فساد تیار. قسم داخلی خانه ها، حمام، حاجتخانه، آشخانه، خانه کلیدور دیگر رو. 49 کوادرات 14 اتاج دو حجره کوارتیره پاورات لنینگراد ناحیه رودکی شهر دوشنبه 235,000 سومانی نرخ. پاورات لنینگراد. نگاه کنین دوم تیار شد. میگیرن ریمونتا سر میکنه بچه‌ها. دوستان میگذاریم به دهمین کوارتیرای فروشی امروزمون. کوارتیرای فروشی است که در سوکل اتاج دو حجره کوارتیره 45 کوادرات چهارراه سویتافور ناحیه رودکی 237,000 ریمونت‌های زمانوی کردگی های بچه عزیز. دو حجره 45 کوادرات 237,000 سومانی. فروشی ارزان. خانه در پاورات لنینگراد چهارراه سویتافور. خانه در سوکل بعدی یکم اتاج نولوی در قرار دارد. دوستان عزیز ریمونتاش خیلی میبینین زمانوی کردگی همین قکی پدول های بچه پدول اوبس و دویمی کانالیزات شهری خونه این همی حالت 237,000 سومانی. از نفرهایی که شرایطاشون سستی و دایرمیستی ما میگیرن میخره از اینگی را سر میگیرن. خیلی اینکه دوستانی هم خونه های اوخی پروسه که نامش ساکلنه اتاج های بسیاری میگه کم بیش هوا نمیرسه. خیلی با خطون پرسین زنگ زن. میگذاریم به 11مین خانه فروشی نزدی حولگی. خانه نزدی حولگی است که در خرم زمینی جرتپه ناحیه دنغره قرار دارد. 4 حجره 8 سوتیق زمین 240,000 سوم نرخ. السلام علیکم مردم میگه. 3 در خانه، بانیا، کوخنی، حاجتخانه، 8 سوتیق زمین، گیردش محکم، خانه ها، شپکلیوفکا، کاتالوگ همه تیار. مدرو زندگی را سر میکنی. آب در درونی حولی هستی. نرخ 240,000. انمی پروژه خانه ما. دوستان نوار تمام شد. چیزی که روی کردن، چیزی که خواهش کردن، چیزی که یافتم همش نوار کردم. دلشی با روی کنین. خانه، زمین، مش چیزی باشه در واتساپ رویش کنین، رکلامش کنین، فروش را بگذارم. یکی رفته از پیش نوار کنیم. بوی خیلی پروستا رکلام زوری بند میشوه. مردم دا باید نمود ویدیو کنیم که گویا که ای پیش تماشا کیسه.
дар ватсап муроҷиат бикунем ач азиз.